Ассалом духтаро, созаи нағзаин саломати хубай. Ина касе ки амбре пристаги буд. Ина ми амбре омадаги, ина ки камай. Духтаро, бисёрш як ҳафта пас меоя. Бисёртарш як ҳафта пас мебиёя. Ина ми қадар нигиндор амбре омадай. Марамад успет кнен чи цвете дар кораитона метавонен дархост кнен. Ёзимаш мода як табактан шон. Чи мирабинем поёнш дига цвете, болош ҳам хай чомнияй. Ина миношам ҳам хел. Ҳамаш цветошон ҳар хелай. Мана кадомш дар кор мешава. Интихоб кунен, скриншот кунем, партоен мош мода дар рава как доставка мекунем. Ира бинен чихе фасонан. Мана нархшон ҳамун нарх духтаро сангчадор 220 сомонай. Мана диден чихе фасонай. Аҷоиб хушрӯ. Ина и цветчам фасон. Ҳамаи цветош хулас беҳтаринан. Марама духтаро илтимос роға напурсен. Сурат напурсен. Инамҷа хушрӯ нишон метам ки ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. Нархшон 220 сомон сангдор. Инами ранго мондагиай. Кадомиш маъқул мешава шумо скриншот кунен, партоен дар рав доставщик бурда дастонда метия духтаро. Марама доставщик мон занакай. Ба ҳазур ина хоҳаракои азиз тамошо карда интихоб кунен, доставкатон бикунан. Ина духтарако инчунин ана ин новинка омадагиан ҳам қахшроан мрамрои фасон ина касе гилдор мехост омадагиай духтарако метавонен дархост кунен дарав доставкатон мекунан 170 сомонай тамошо бинам касоне ки ай 4 та боло мегира бо арзон мешава марамат нависен бо маълумоти бештара метавонен тариқи телефон пайдо кунен ира бинен духтаро цветчам аҷоиба цвети хушрӯ ҳамара цветкош фасон анаи фисташка виша бинен духтаро қа хушрӯая ранги цвети закияй духтаро марҳамат метавонед аз инам интихоб кунен беҳтарин вариантҳо омадагиай бо нархи дастрас инчунин амхе гулчамайда омадагиай иам қа хушрӯи материалш духтаро вақте ки либос мекунен амхе партофтай хушрӯ ранги комбахт меистатанада мана ин намуд омада ини сангчош хел задагия иам амхелай нархш 170 сомон сангира диден чи хелай 170 сомонай духтаро санги иша диден дигар хелай баъд санги наи кирпичниам аҷоибота қай цвети хушрӯае мана марама духтаро ишам фасон анаи цветчам аҷоибот марҳамат модаротон да гирен хитон да гирен духтарако ина каседа дар кора инами скриншот кунем партоен дар рав доставщик бурда шумода мерасона занакай доставщик мон ба ҳазур интихоб кунен духтаракои азиз марҳамат ира бинен цветоша як бурак бинен да чихе хушрӯай ана баъд инаи цветчам фасон киртада хушрӯ меояда духтаро нигоҳ кунен вақте кирта мекунен диден чихе партофта места ранги комбахт меиста марҳамат пушаймон намешавен беҳтарин сифат дора шушта мепушен мана сезони ҳамин омадагиай ина диден чихе хушрӯи цветчам ана баданаи глора нигоҳ кунен глои евростил аҷоиб хушрӯча иёям 170 сомон духтаро 170 сомон ваяй мрамор королевский мрамрая материалш сангчоша бинен чихе хушрӯ задагиай сангоша ранги ипек задагиан аҷоиботай сангш марамад ина каседа дар кораи кадом цвете дар кораитона духтаро бигирен скриншот кунен дар рав доставщик шумода бурда мерасона мана нигоҳ кунен ҳамаи цветош хушрӯи платяда мисол ина нигоҳ кунен охи чихе фасончаян беҳтарин вариантан метавонен дархост кунен дар рав бурда шумода тиян анаи цветчам цвети аҷоибот духтарако марҳамат аз инам метавонен интихоб кунен шам хушрӯая ира бинен духтаро абаядам киртадам аҷоиб хушрӯ мебироя марҳамат ина кадомиш маъқултон мешава хонумҳои азиз занҳои азиз метавонен скриншот карда партоен инаи глам фасон ва духтаро аз ин шолкш буд ку арманский ина бинен гилшда чи омадай королевский мраморда омадай янамуд хушрӯай духтаро 170 сомон киртада пушаймон намешавен беҳад багати айваяш гилшам хучам мана метавонен дархост кунен дар рав бурда шумода расонан